ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ боша. Апа ва хӯяри азизи меҳрубони ман. пеш аз оне ки навора сар кунам, пешакӣ ба ҳама мегӯм, и ҳамара медона ки канали ман танҳо барои занҳост ва ман танҳо бо занҳо кор мекунам. Номерои марам танҳо барои занҳо мондагиай. Я ман ҳайрон мешам, дахе мардако менависанд ки ман барои занам кор кофтестам, ё ки фалон духтар кор кофтестай. дар кор нестай. Зани шумо худаш телефон дора, марам занакам, марам шавҳар дорум, марам зиндагӣ дорум, шавҳари марам рашк дора. Барои ҳамин мардако да ман нанависен. номерои ман танҳо барои занҳо. Ман уже мефаҳмам ки видно ҳайда мардак менависа, ё ки главниш мардакай сразу заблокировать мекунам. баъд занҳои азиз ай шуморам хоҳиш мекунам ки вақте ки ҳама шавҳароша дӯст медора, шавҳартона дӯст медорен, суратша дар рӯи экрантон монед, дар главнитон рӯи шавҳартона мемонед, баъд ман менависем. ман фикр мекунам ки мардакай сразу заблокировать мекунам. ба ман занакам, ту мара фалон номер нависам, заблокировать кардӣ, дар кор нест. барои ҳамин якдигар фаҳмӣ бисёр хуб мешавад. вақте ки шумо дар занаки дигар менависем, хоҳиш мекунам главниётона ё ки я сурати гул, ё ки я сурати кӯдактона монед, бисёр ҳам хуб мешавад. баъд ман ки дар компанияи Faberlic кор мекунам. дар компанияи мо зиёда аз 10,000 намуд продуксияҳои компания ки ҳаст. имрӯз якумин маротиба бигем ман эксперимент дар бораи анаи тено мекунам, дар худам истифода мебарам. як гала бигем кисточкаҳои компания и макияж. Ман макияжкуни номӣ нестам, лекин ки ман конференсияҳо ягон ҷо ки меравам, худам макияж мекунам. ман бисёр дар салонҳо макияж кардагим, лекин мара намезеба. вақте ки мара дар салон макияж мекунанд, мада намезеба. мада макияжи худам мекунам, ба дили худам, анамо мада мезеба. ман салон красоти мерам, ё ки мӯҳма краска кунам, ё ки инаҳози ман салон омадам, маникюр кардам, нохун тозакунӣ мерам, рӯмама массаж мерам, лекин специально барои макияж ман салон намерам. дар рӯи ман аллакай анаин кушон кардагиай, кушони компанияи Faberlic артикулу 6170 беҳад кушони хушрӯй барои ҳам рӯи сухой, ҳам рӯи жирни, беҳад шинамай мешина бигем. телефонам занг зад, барои ҳамин видеора каштам. барои наи киртае ки ман рӯзи гузашта 1 минута видеороликча снимат кардагӣ будам дар магазин. беҳад бисёр нависиян ки якҷо харди, якҷо харди. ира ман 2 сол пеш ай Зайнаб гирифтагӣ будам. даже ман ҳамия хидмат мефурӯхтам, қати Зайнаб ҳамкорӣ мекардем, хидмат мефурӯхтам. аллакай уже надора, намедонам агар шумо ягон ҷои дигар ёбен, лекин мара бисёр пурсидан ки як ҷо гирифтӣ. ҳамин чизе ки ман мепӯшам, хайҳо барои ягон конференсияҳо ман ягон костюм хеле мерам, ай магазино мехарам. а так либосои ман ҳамаш айми бозори садоводан. ягон чи импортни ман надорам, ҳамаш обычни. макияжмон сар мекунем. ай чи сар мекунем, ман фақат мехоҳам ки ҳамин рӯз эксперимент ҳами вая кунам. тене ки нав буромадай дай вай компанияи Faberlic мада беҳад маъқул шуд. нигоҳ кунед чӣ қадar аҷоибот вая дорад. макияж барои туй, нежни макияжа майҷа карда мешавад. подводка ай компанияи Faberlic рӯз ма шумода тавсия метиҳам. як гала видео барои занако интересне. ман фикр мекунам ки ҳамин видеои ман барои нормальни мардак вообще не интересне. ҳастанд яхе мардакое ки характершон хеле ки занакоро следит мекунанд. дар кор нест. бародарои азиз, занакои бегонаро следит кардан. кори ман ки ҳамия кор дар дуруни хона барои тариқи телефона, и кори ман бояд ки ҳамин маҳсулоти компанияра эксперимент кунам барои занҳое ки нав дар командаи ман кор омадагиянд, бифаҳманд ки ҳамиё чӣ хел дар рӯи одам мешинанд, чӣ гуна ҳастанд. ман обязанем ки барои команда ман ҳамин корро мекунам ва барои тамошобинони азизи занҳом. барои ҳамин наворҳои ман танҳо ва танҳо барои занҳост. дар главниам наистагием ки наворҳои ман танҳо барои занҳост. мардакода иҷа ягон чизи интереснигиш нест. намехам я дандоне ки набуд ҳавая мондагим неудобния гап задан. иншоалло тоҷикистон бирам биём, ҳамин моҳ тоҷикистон мерам. бирам биём ва чӣ мекунам? дандонома алиш мекунам, личени мекунам, сар мекунам. хулоса сар мекунем.
бисмиллаҳирроҳманирроҳим. қошои ман зард ай тамошобино, ман қошома қалами сиёҳ мекунам. Хай бо мешум, ҳар бегаҳ мешум. Баъд иҷош заб зард, аслан ман қош надорам, ман худам зардинаям. Баъд қалам мекунам ва бисёриҳо мегӯянд сайда қошота чиндӣ, сайда хали кадӣ. Заб зард ки ҳастанд ва пише даже ман бегаёр вома мешум, вообще дар тоҷикому нанестам. Тамоман бе макияж, ман тамоман дига одамам. Тени сафедча мегирем. Неҷамда ман мекунам. Мегӯям ки макияжка нестам, не ки ман барои худам нормальный макияж мекунам. ин на танҳо бигем тен вақте ки шумо хайлайтертонам фаромӯш мекунед, румяна ба ҷои румяна мешавад ки истифода кунед. Ай ҳама цвети дӯст медоштаи ман розовияй. Хай ай ҳамаш мекунем ки шоби вай шавад. Бинан одамо. Специальный ягон чиз ман надорам. Ҳамаи макияжома михе мекунам. Даже до таги видео уқа маълум нест. Уқа нежняйте. Вообще видно нестам. Так, саршавиша камтарак айнаи цветиш мекунам. Саршавиша. Конечно, ман ози макияже ки мекунам ба ин макияж берун намерам, просто мегӯям ки кори ман ки ҳамияи маҳсулоти компанияма ма бояд ки рекомендатсия реклама кунам. Так, пеш аз оне ки ман макияжма мекунам, қаламома наовардама. даруни чашма қалам кунам. Беҳад ман қалама нафармудам, лозима қаламома биёрам. Қаламои манам беҳад бисёранд. Ҳамаш ай компания фабрикай. Бё қалами нав, серияи нава истифода мебарем. Артикулаш 57-65. Беҳад хушрав, спокойно шумо ира метавонед ки вайш пластмассия, не ки пластмасси мулоима ка шумо метавонед ки вайш кунед, тамом шид. Тезиш кунед. Уже ам чашма ки сиёҳ кади, тамоман уже макияж дигар мешавад. Не. Ба ҳамин ман иногда подводкара мекашам, бовар кунед. Так. И ягон цвети яркий, туёнаша кунам ки дар ҳамин видео маълум бошад. Ай кадомуш мегирем? Қавқат цвето да видео маълум набуда. А так ай пеш мебинам иқадар вай кадагим. Беҳад хушрӯю нежняй ай пеш. Да видео уқа маълум намебиёя. Я чашма дига мекунам, я чашма дига. Ай иш гирифтам. Аҷоибот некисто. Так. Шакамтар сиран кунам.
кам кам мереза, уқа бисёр намереза. Вай чиз каси мегем ки спокойно мешава ки бигириша. хубтарш бема ҳамира да дастам, шумо да ҳами цветоша нишон битиям. нигоҳ кунед. دید چه خشروه. در اینجا 20 نمودای باور میکنن. اینا цветоша بینن. چه خشروه من شما دای سلفیت که تازه کده نمیخواه نشان میتیم. 20 نمود цветай. انا که خوب میشید بالاتر میکردم آستین ما. افسوس که اینکده مرد کارم تماشا میکنن. так خیر شما سکرین شات کده وای میکنن. این اینجا 8 نمود دیدین؟ 8 نمود. 8 نمود. так از ما 8 نمود دیگه شا با دایی دستم نشانتون میتیم. شد خشروه. اینه عجایی بودم. اینه میتسوید ما همی جدا کدگیم. دیدن؟ با دست کنی قدر میشده. تویو نه. خبر. так با 4 نمود دیگه شن. کنن чтобы ما اینا 4 نمودی دیگهش بولوگی دیگه خیلی ای فرقیت میکنه. در اصل ای خب نیز حلقاش فرقیت میکنه. نگاه کنن اینا میده تا های ادا ویدیو اوقا معلوم نیست اتاق فرقیت میکنه. اینا 8 نمود باز با 4 نمودی دیگه شه. از ما دیگه کنم. دیده؟ اینمی همه اینمی цвету در اینمی جا هسته. макияж ما دوام میتیم. اینه уже معلوم شد ایش اقنه ها ایش هم دستم بکنم. یا چشمم دیگره چشمم دیگر. اینه подводкай компания Faberlic. подводка маркер для глаз 5791. подводка من до камера میکشم.
اینا تماشا بینم подводка ма кашидам таги чашмона камтар сафед кинем иҷа бо ма ваям дорам кистичкаи тоза кистичкаома ма мешум баъди макияжом кистичкаома мешум восточный косметика амаҷо ман сурхи кабуд кардам так анак тамошобинони азиз иам ай ҳами тена ма намолам камтар бай кадестай болой барнам атак хайлайтери ҳами компания худашам қахшрӯй ҳастай ки май ҳамо мекунам просто маҳози эксперимент фақат ҳамира кадестам шумода помадаи дӯст медоштаи ма ай компанияи фаберлик беҳад дӯстш медорам чил 461 бовар мекунен мехирӣ намеравад нежняй баъд компанияи фаберликда ҳаст бо ин хели помадаҳое ки блеск метиҳад и агар барои любители шахсоне ки ҳастанд ки мехоҳанд ки камтарак лавошон хели намоён боша ҳамин ҳам хели помадае артикули и чанд боша 4229 макияжи мо тайёр шид ҳамин қа макияж метавонам кардан тарти аслан ма вая бисёр нағз мебинам хай инаи туши қоқшидагӣ ма напартофтам барои қошом ада қоши ма специально қалам барои қошай очамай ҳаҷ овардагӣ буд ай ҳаваяй так ана туш инаи туши компания беҳад таърифияй тамошобино боид ман як шаҳуӣ мекунам ягон ташаҳуӣ накардам на тушои компания беҳад туши ма бисёрай инаи тушамай компания инаи кистишкаш инаи халияй артикулаш 55 378 стандарт маҳкамай я ҳоли ҳуям кадагӣ нестам лекин беҳад клиентиями бисёрай беҳад таъриф мекунанд ина кистичкаш
Вот так. Хорошо дайнеки ма. Чхалай. Шмода макияжи ма. Цветои тен. Аҷоиботне ки придумад кардиан имада 1 сол басай. 1 сол. Я та мегира 1 сол басайтуна. Основной хариде ки ма ҳар моҳ аями компания мекунам тамошобино. Порошок, посудошувак, дандоншувак. Инам хали чизои обычни. Хали ягом чизе ки косметикаҳо духима мегирам, хали дорум. Духим бисёрай, нағз мебинам. А так инам миёра ҳамара гирифтам, долго мне хватит. Басаймада хелада мераса. Кисточко, ха кисточкора навкадан дар кор. Навкадан дар корай, як кисточка инавай ҳоли худаш. Кисточкора мешруб истифода мебарам, оно кисточка барои рӯ эҳтиётӣ чихалай. Анами хаяпа ухарои азизи меҳрубони ма, анами қадар да ватсапи ма нанависен. Историёшуна менависан, ма шуморо бигем ҳамчун зан прекрасна мефаҳмам. Лекин ман нағз намебинам навистагиро хондан. Ман нағз мебинам ки қати шумо галасавой қати абшатса кунам. Шумо галасавой мадарои кунен, ма михай ад души гӯш када овози одама мефаҳми, уже иш живой общение мешава. Анами қадари менависан, ба я аломати савол. Бо анами қадари дига менависан, я аломати савол. хоҳиш мекунам. Одами коргар иқадар наменависан. Дар бораи кор мепурсан. Шумо ми галасавой куне 1 минута шумо анами қадар гапа ки 10 минута менависе 1 минута гапш мезане. Барои ҳамин қана вақти қиматбаҳои худтона бигире, на вақти қиматбаҳои мара ки ма бушинем рӯзи дуроз смсҳои шуморо хонда галасавой кунен. Ман шумо да кора ба роҳи осон мефаҳмонам. Чӣ хеле ки видеои рӯзи гузаштам да гуфта будам тона, ай лесница ки ғалти деву шумо дига нахесте, ҳама шуморо ҷиқида гузаштан мегира. Одам ки ғалтид мехеза. Ҳеҷ роҳ ҳафтода нашаве. Ма ай очам партнёри компания таваллуд шудагӣ нестам. Бовар кунедаш дар фикр хаёли ман набуд ки ман рӯзе аз рӯзҳо соҳиби хона мешавам. Лекин бинен, ямане зиёда аз 3000 директор дар шаҳри Москва дар конференсия қарор дошт. 22 ноябр дар Тоҷикистон шаҳри Душанбе конференсияи хато накунам 17-солагӣ ё 17-солагии компанияи Фаберлик 17 сол мешавад дар Тоҷикистон кору фаъолият дора. А так 26 сол шуд ки кору фаъолият дора дар шаҳри Москва. Ма конкурент надора компанияи Фаберлик. Ма шумода мегум барое ки компания ҳар як каталог ками камаш 20 маҳсулотҳои нав мебурора. Чизое мебурора ки ҳамаш дар корӣ дар зиндагии мояй. Маҳсулотҳо дастрас, арзон, ҳеҷ ка айшуд ҳеҷ ка намехӯранд, натарсен. ҳеҷ харид накунен, одам подам дар кор нест. Аввал ман шумо дар роҳи бизнеса нишон медиҳам. Роҳи бизнеса ки ёд гирифтен, ба ихтиёри худтон, шумо кӯдак нестен ки шуморо фиреб кунен. Ба ақли худтон шумо кора сар мекунен. Ба тамоми нозукиҳош группа дорум, группада ҳама занакоян. Қати апа ухарои ки ма анами қати ма кор мекунан шинос мешен. Шуморам ёд мегирен. Иншолло шуморам мақсади асосии худтонро дар зиндагӣ дошта бошен. кора бе ягон мушкилият кор мекунед. ҳамин рӯз ма дар як занак нависта кора фаҳмон гуфт. Кора фаҳмондамаш гуфт ки ма духтари 16 солаем. бовар мекунед? Ма кора фаҳмондамаш гуфт ки ай чанд сола мумкине кор кардан? Ма гуфтам ай 14 сола. баъд нависта ки дастаи ма ҳама призор ҳал шуд. баъд нависта ки ма паспорт надорам. гуфтам паспорт надошта бошӣ компания қабул намекунад. обязательно паспорт дар кор. хай паспорт гирифтӣ ба бинавис. бовар кунен, анами қадар ма да навистай, ту шайтон, ту намечи, русиё ҳам қа навистай. ҷад беҳад зиқ шудам. Ака ма ҳози вообще хеле гапора ку аҳамият намедиҳам. беҳад зиқ шудам. барои чи? барои ки духтари 16 сола хеле гапора ки ҷо медонам, ма ҳайрон мешавам. бовар кунен, дар кор нестай. характери ами як аз дами кӯча гузаштеста бошӣ ҷанг кадестиян я дигараш ҳақорат кадестиян ҳамвора нигоҳ кунӣ чӣ хел шарма ҳаё медонӣ. ай гапои ҳаваё ма изо мекашам ки вақте ки як каса русиё мегӯяд ки бева мегӯяд. ма алҳамдулиллоҳ шу дорум, хонаи обод дорум. дили ма сӯхт ба ҳам духтара ки 16 солаи ҳоли баъд зиндагиро надидай гапои навистагиш ҳам мехонӣ, уже фарқи сарат ҳуй мемонад. бовар кунед, дар ҳаёти мои хеле, дар зиндагии мо, дар оилаи мои хеле русиё, бева, шайтони хеле гапо вуҷуд надора. мо
نمیدونم باور کنید دیگه چی بگم. برای همین حیران میشم. برای همین کار به نهایت آسانه، بهانه‌جویی در کار نیست. کار مجبوری هم نیست. کجایی ده که کار میکنین انتخاب در دست شما هست. پروستا اینترنت مگزین این بیزنس ها یکی برش مو 3-4 تا بیزنس ها دنبادم کده نمیتونن. یک تشبه قپین کار کنن ایودا این برایش مو در بسای همین یه بیزنس آدم پیش برد اینجا که کار کرد در کار نیست. 2 تا بیزنس رفتن و پیش کمپانی فابریک پرایوت خود چه داره. وقتی که در کمپانی ما رجیستراسیون شدن دیگه کمپانی ها در ممکن نیست رجیستراسیون شدن و کار کردن. با اولش این انتخابش ما انتخاب کنید که کدام کمپانی در شما میخواین که کار کنین. ما شما در هم ویدیو هم برآمد هم در صحنه هم چکا همش در کزد کدگی. بعد همون دخترک نوشته که ای کدام پولا را قرض گرفته و ویدیو کردی. اوی ما ای همه چیزش میدیدم همین قرضای کردیت در حیات گرفتگی نیستم نمیگیریمش انشالله رحمان. خداوند اصل یگم کسا با قرض با کردیت نرسانه. همه پولای ما باور کنین چیست ای کمپانی فابریک با مهنت حلالی خدم کار کردگیم در روی صحنه ها برآمد. من دیدگی همش هم دیدگی پگاه 19 نوامبر کنفرانسیا در نوسیبیرسک میشوه ایجاد هم برآمد دارم. انشالله ایرا میمونم شما تماشا میکنین 22 در تاجیکستان. برای همین قصد کنین پیشروی های ما ای پیش ای کمپانی ما روز تا روز کنسولتانتاش بسیار شده است، آدماش بسیار شده است. همین روزا باور کنید کمی کمش 15 نفر من رجیستراسیون میکنم به یگام زوره خچون دوام مینویسن با اختیاری خچون همه دوالنین. حالی ای کمان دائما یگام شخص خیلی نیست که ندوالنی باشه. همه دوالنین همه دخترای میفهمیدگی با عقلن. خدا را شکر من دعا میکنم که خدا اصلا مرا با آدمایی که زبانشون بعدای روبرو هم نکنه هم صحبت هم نکنه شکر خدا میکنم. زیاده ایسا تا دیرکتر در کمان دائما بسیاریش سریبرینی دیرکتر، زلاتوی دیرکتر، اپام ناسیونالی دیرکتر، بریلیانت نیزیر به حد بسیارن. خدا با هزاران بار شکر بهترین زنها قطیمه کار میکنن. همه شما را من کمانده سه درجه و دوستان میدارم، حرمتون میکنم. پادپیشچیکای عزیز مهربانی ما، زنهای عزیز، کسانی که تا حال در کمپانی رجیستراسیون شدگی نیست بنویسه. کار با طریق آسان شما نمیفهمم یک جا کار میکنم کوشش میکنم ویدیوهای خانگی بسیار تر کنم. اکجا بجا شدیم ابزاری خانه ابیزاتی میشود. اپا و خوارو تا نوارهای آینده خداوند نگهبانتان. خیر.